хониши бадеии романи замини падарон. боби шашум. идораи колхоз дар ду хоначаи гилин ҷой гирифта буд, ки яке аз онҳо кабинети раис, дигараш ҳам ҷойи кор ва ҳам ҷойи хоби ҳисобчӣ Лутфулло Машрабов дониста мешуд. Машрабов муҷаррад буд. дар кабинети раис як курсӣ, як мизи кории чаҳоркунҷа ва ду хараки чӯбини дароз буд. Машрабов меҳмонҳоро дар гирди миз нишонида, аз чойники қирмизии раис чой рехта медод. онҳо 4 нафар буда, ба як мошини сабукрави кӯҳна савор шуда омада буданд. Нусратхоҷа аввал бо ду дасти ҳомии худ Урунов, марди навчаи хушбуруд, дудаста ва гарму ҷӯшон вохирӯ ҳолпурсӣ карда, баъд бо меҳмони ношинос, марди сиёҳчеҳраи пенсендор вохӯрӣ мекард, ки Урунов ӯро шиносонд. ин кас аз Сталинобод вакили наркомзем Рафиқ Акмалзода. хуш омаданд, ширингуфторӣ кард Нусратхоҷа. кошки вакилони наркомзем тез биёянду заминҳои мо зудтар обод шаванд. хотирҷамъ бошед, мин баъд ҳар рӯз омада ба дилатон мезанам, шӯхӣ кард Акмалзода ва пенсени худро дар хачаки бинияш дуруст карда монд. меҳр дар чашм гуфтанд бузургон, ҳозирҷавобӣ кард Нусратхоҷа. рӯи одами нағзро ҳар рӯз бинем, ҳар рӯз меҳрамон зиёдтар мешавад. ташаккур раис, миннатдорона таъзим намуд Акмалзода, ки ба ширингуфтории Нусратхоҷа тан дода буд. раиси мо ҳазл не, гуфт Урунов ба Акмалзода. ин кас аз қабили шахсони заршинос, молшинос ва одамшинос мебошанд. ҳукумати шӯро кадрҳои худро медонад, бо шӯхӣ ҷавоб дод Акмалзода ба раиси комиҷроя. бале, Рафиқ Акмалзода, ин гапатон айни ҳикмат шуд. Урунов қаноатмандона дасти вакили наркомземро фушурда монд. меҳмонҳои дигар ба Нусратхоҷа шинос, агроном Умархон Ҷаҳонгиров ва мудири шуъбаи зироати район Бадалбек Воҳидов буданд. раис бо онҳо низ расман вохӯрӣ карду Диловарро, ки то ҳанӯз дар хафои ӯ ҳиҷолат кашида рост меистод, ба Урунов шинос намуд. ин кас додари мо Диловар, аъзои аз ҳама ҷавони колхоз. имрӯз колхозчиён дар саҳро каландзании рустамонаи Диловарро дида қоил шуданд ва бо як овоз ба аъзои колхоз қабул карданд. офарин, офарин, гуфт Урунов дасти Диловарро фушурда. Акмалзода саросима пенснеи худро боз як бори дигар ба хачаки бинияш сахт часпонда ба раис эрод гирифт. Рафиқ Нусратхоҷа, ба назарам Рустам каланд намезад. вай гурз дошт, вай гурззан буд. бузургон гуфтаанд, ки оқилон пайрави нуқат нашаванд. ҷавоб дод Нусратхоҷа. ман гумон доштам, ки дӯстон муддаои моро бо як ишорат пай мебаранд. аз каландзании рустамона гуфтанам муддаои камина чӣ буд? ман хостам бигӯям, ки додари мо Диловар Рустами Замон аст. узр, Рафиқ Нусратхоҷа, гуфт Акмалзода аз рӯи эҳтиром ду даст болои сина гузошта. ман аз рӯи муҳаббати бародарона хостам ба шумо густохие бикунам. ҳоло бо иҷозати шумо Рустами Замонро дуои хайр мекунам. ӯ низ дасти Диловарро самимона фишурд. Диловар, ки табиатан ҷавони хоксору шармгин буд, аз ин хел истиқболи гарму ҷӯшони ғайри чашм дошт, як дараҷа саросима шуда, худро дар вазъияти ноҳинҷор ҳис мекард. вақте ки ӯ ба Умархон вохӯрдӣ мекард, беихтиёр шумо ҳам омадед гуфта пурсид ва аз ин саволи беҷояш худаш шармида бадтар дасту по мехӯрд.
аммо баъди як пиёла чойи машрабу додаро нӯшида, нағзакак арақ кардан ба худ омаду ақлу ҳушашро ҷамъ карда, ба Урунов зеҳн монда нигоҳ кард ва ӯро шинохтагӣ бар ин шуд. Наход ин ҳамон Урунов бошад, бо ҳайрат аз дил мегузаронид ӯ. қадди навча, рӯи дароз ва зуд-зуд мижа заданҳояш ҳамон барин. Лабхандҳои зебандаашам худи ҳамон Урунов барин, худи худаш. Диловар ба хотир овард, ки соли аввали ба Тошканд рафта дар истгоҳи борфарорӣ кор карданаш, ӯ якум бор дар клуби Роҳи Оҳанчиён дар митинги коргарон иштирок карда буд. Дар он митинг коргарон суханони як Урунов ном шахси аз боло омадаро гӯш накарда, ҳаёҳӯй бардошта, аз минбар фуроварда шарманда карда буданд. Вай ҳамон рӯз ҳам гоҳ аз зери мӯйлаби хушрӯяш лабхандҳои зебанда карда гап мезаду, гоҳ асабонӣ шуда тез-тез мижа мезад. Диловар он вақт коргари ҷавон буд. Бисёр гапҳои сиёсиро дуруст ба фаҳмаш намерафт. Вай аз коргари калонсоле пурсид, ки чаро ӯро намемонанд гап занад. Коргар ба Диловар рӯй оварда фаҳмонд, ки Уруновро мо хуб мешиносем. Вай аз шербачаҳои Троцкий аст, аз троцкичиёни ашадӣ. Диловар албатта он рӯз чӣ мақсадҳои сиёсӣ доштани троцкичии ашадиро фаҳмида натавонист. Вале ба вай ҳамин қадар донистанаш кифоя буд, ки коргарон суханони ӯро шунидан намехоҳанд. Пас маълум мешавад, ки вай ба фоидаи коргарон гап намезадааст. ҳоло Диловар Уруновро шинохта тааҷҷуб мекард, ки ӯ чӣ хел боз ба ин ҷо омада калон шудааст. вай мехост, ки дарҳол дар ин хусус ба Умархон гап занад. Лекин чеҳраи ҷиддии Умархонро дида, аз ин фикраш гашт. Балки вай Урунов дигар будагист. Акнун бо шубҳа мегуфт Диловар: охир одам ба одам монанд мешавад кӯ. Агроном Ҷаҳонгиров аз иззату эҳтироме, ки ба ин зудӣ насиби Диловар гаштааст, аз додари мо ва Рустами Замон гуфта гап задани Нусратхоҷа ҳам шод буду, ҳам дар ташвиш. Дар дили ӯ ду ҳисси ба ҳам зид талотум доштанд. ӯ хурсанд буд, ки баъд аз ин қадар иззату эҳтиром Диловар албатта дар Водии Вахш мемонад. аз тарафи дигар ӯ дар ташвиш буд, ки Диловар мабудо ба таърифу тавсиф ва ширингапиҳои Нусратхоҷаву Уруновҳо фирефта шуда ба доми онҳо наафтад. Ҷаҳонгиров чӣ хел одам будани Уруновро хуб медонист. Урунов ба котиби якуми райком Бурҳон Дониёров аловати ниҳонӣ дошт. Вай дар ҳама ҷо мехост нишон диҳад, ки хуҷаини асосии раён вай аст, на Дониёров. Бурҳон Дониёрович роҳбари партиявӣ аст. Корҳои советиву хоҷагидориро дуруст намедонад, мегуфт ӯ дар суҳбатҳои шахсӣ. Вай бояд, ки фақат ба корҳои партиявӣ машғул бошад. ҳокими кулли раён раисполком аст. ҳамин тавр ӯ бо шуурона роҳбарияти советии раёнро ба роҳбарияти партиявии он зид мегузошт ва худро ҳокими кул медонист. вай дар ҳама ташкилотҳои раён ва колхозҳо одамҳои дилпур дошт ва онҳо мувофиқи нишондодҳои вай амал мекарданд. одамҳои нав ба тарафи худ кашида, гурӯҳи зидди партиявии худро рӯз то рӯз мустаҳкам мекарданд. тарафдорони Уруновро Умархон дар дилаш ҳамин тавр гурӯҳи зидди партиявӣ меномид. Урунов соли аввали ба раён омадани Умархон борҳо бо ҳар роҳ кӯшиш кард, ки ӯро ба гурӯҳи худ кашад, вале Умархон гарданшахӣ карда аз пайи ӯ нарафт. бинобар ин Урунов ба вай душмании ашадӣ шуда буд. Вале барои ба вай ҳуҷум кардан
фурсати муносиб намеёфт. сағираи Бадалбек, гуфт Урунов ба мудири шуъбаи зироятӣ район рӯй оварда. Кӯ бародар, харитаатро бикушо. Бадалбек Воҳидов ҷавони кӯлобӣ буд. Бинобар ин Урунов бештар вақт ҳангоми бо ӯ гап задан мекӯшид, ки ба лаҳҷаи кӯлобиён пайравӣ кунад. Воҳидов аз папкаи чармини зард харитаи районро бароварда ба рӯи миз паҳн кард. Урунов ба рӯи харита хам шуда, заминҳои колхози Меҳнатободро диданӣ шуду, вале зуд ёфта натавонист. «Ай бача, отат бимирад, гектарҳои Нусратхуҷаро биёв», гуфт ӯ шӯхӣ карда. Ҳар гоҳ ки Урунов ба лаҳҷаи кӯлобӣ ноӯҳдабароёна пайравӣ мекард, ба нафси Бадалбек мерасид. Вай дар ин муносибати Урунов нисбат ба худ як навъ нописандиву тамасхуриро пай бурда қаҳраш меомад. Рафиқ Урунов гуфт Воҳидов низ қасдан ба тарзи гапзании худи Урунов пайравӣ карда. «Агар чашматон хира шуда бошад, пенсияи меҳмонро қарз бигиред». Ҳу гӯён Акмалзода аз рӯи одат пенсияи худро даст карда дуруст карду ба болои харита хам шуд. Урунов аз густохии кӯдаконаи Воҳидов сахт ранҷида буд. Ҳатто дар дилаш ӯро падарсаг гуфта ҳақорати обдор ҳам доду, вале дар зоҳир ранҷидани худро маълум намекард. «Ай бача, отат садқа, пенсияи мардумро чӣ корш мекунӣ? Биё беҳтаруш ба ман нишон деҳ, ки гектарҳои Нусратхуҷа дар куҷоянд». Бадалбек бо нӯги қалам аз рӯи харита ҳудуди колхози Меҳнатободро нишон дода гуфт: «Инҳо заминҳои корами ҳозираи колхозанд. Мана ин ҷо 50 гектар замине, ки колхоз бояд аз худ карда имсол аввалин бор ҷуворӣ бикорад, он тарафтар боз 100 гектар аст, ки колхоз дар соли оянда корам мекунад». «Ваҳ, ҷонум дар ҷонут садқа додар», бо шавқ хитоб кард Урунов. «Ҷаноби Нусратхуҷа, шумо ин гапҳои сағираи кӯлобиро мешунавед? Мулки шумо дар оянда аз мулки беки Қаротегин ҳам калонтар мешавад». Хандид ӯ. «Ташаккур, азизонам», таъзим намуд Нусратхуҷа, ки гӯё тӯҳфаи амирро қабул мекарда бошад. «Банда як умр миннатпазирам». Акмалзода ба муносибати байни раиси комиҷроя Урунов ва район колхоз Нусратхуҷа аз зери пенсне бо мароқи махсус нигоҳ карда табассум намуд. «Инҳо ҳама одамони худиянд», бо қаноатмандӣ қай намуд ӯ дар дилаш гуфт. «Рафиқ Урунов, ман аз Сталинобод ба раёни шумо чун вакили наркомзем омадам, ки заминҳои навкорамонро бо чашми худ бинам. Агар малоли хотири шумо ва бародарамон Нусратхуҷа нагардад, мо ҳамроҳи додарам агроном, ӯ номи Умархонро намедонист». «Ҷаҳонгиров», бо дили нохоҳам гуфт Урунов ва Акмалзода аз худи ҳамин як ишорат фаҳмид, ки Умархон аз они худӣ не. Пас оҳанги гапашро каме тағйир дода давом дод. «Мебахшед, мо ҳамроҳи Рафиқ Ҷаҳонгиров рафта, он заминҳоро аз назар гузаронем, беҳтар мешуд». «Марҳамат, ҷаноби Акмалзода», гуфт Урунов, ки аз махсус ба забон гирифтани номи агроном аз вай ранҷида буд. «Мо низ ҳамроҳи шумо омада будем ва шумо ба ҳар куҷо майли рафтан дошта бошед, мо ҳамроҳ мешавем». «Аз меҳрубонии шумо беҳад мамнунам, бародари азиз», гуфт Акмалзода аз рӯи анъана даст болои сина гузошта. «Ман намехостам, ки шумо маҳз ба хотири ман қадам ранҷа карда ба биёбон бароед». Урунов, ки табиатан одами зудранҷ буд, ҳоло аз тамаллуқи Акмалзода низ нафсаш коҳида, ба мақсади ӯро каме ҳушёр кардан ба ҳозирон муроҷиат карда, гӯё узрхоҳона гуфт: «Ҷаноби Акмалзода,
ба водии зарини мо бори нахуст меҳмон шудаанд. бинобар ин шояд надонанд, ки водии вахшро ҳоло биёбон номидан ҳаргиз раво нест. бубахшед азизонам, узр хост Акмалзода. кӯтоҳӣ аз ман гузашт. ана ҳамин тавр гуфта истӣ, мемурӣ ту чорчашм, дар дилаш гуфт Урунов. ман ҳоло чунон чашми туро кушоям, ки дар ҳоҷати пенсне ҳам намонад. Акмалзода бархоста аз кисаи пиҷаки навдухти ба зебаш қутичаеро бароварду аз он як папирос гирифта ба дандонаш газид ва онро аз бозичаи хушрӯи оташ дод. Урунов ва дигарон низ аз ҷо бархоста буданд. пиёда равем монем, наздик аст, ба Урунов маслиҳат андохт Нусратхоҷа. ба ман фарқ надорад, гуфт Урунов. шояд ба ҷаноби Акмалзода малол ояд. ҷанобашон дар шаҳрҳои озода гашта ва фойтунсаворию мошинсаворӣ омӯхта шудагистанд. бемалол пиёда меравем, саросима ҷавоб дод Акмалзода. ӯ худаш нафаҳмида чӣ хел ҳадафи таънаву маломатҳои Урунов шуда монданашро ҳис карда, рӯҳан азият мекашид. Нусратхоҷа меҳмононро пеш гузаронида, худаш каме қафо монду ба гӯши Машрабов хам шуда, ба зеварҳои рафта гӯй ошро дам карда монад, гуфт. ҳоло офтоби гарми баҳор рӯй панаҳ карда, ҳаворо абр гирифта буд. насими сарде мевазид. ҳаво боз вайрон шуда истодааст. борон наборад нағз кӯ, гуфт Воҳидов, ки офтоби пагоҳиро дида, аз хона бо либоси тунук баромада буд. аз борон чӣ метарсед? шумо кулухнеки об шавед, ҷавоб дод ба вай Нусратхоҷа. сағираи кулобӣ хунук хӯрдӣ? пурсид Урунов. ҳофизӣ кунам гарм мешавӣ? ӯ бо овози хиррӣ ба хониш даромад. чархофалако маро ба чарх овардӣ. кӯлоб будам, маро ба балх овардӣ. кӯлоб будам, оби ширин мехӯрдам, саргашта маро ба оби талх овардӣ. рафиқ Урунов, гуфт Бадалбек, шумо ҳофизӣ мекунед, мардум шояд гумон кунанд, ки ба мурдаи падаратон мегиред. ай сағираи бало ки рост гуфтӣ, биё басш кунум, гуфт Урунов, ки ҳоло табаш чоқ буд. Акмалзода хомӯшона аз паҳлӯи Нусратхоҷа қадам мезаду фикр мекард, ки Урунов ба сағираи кулобӣ чақа шудааст. вай бо ин тавр рафтораш бисёр касонро ранҷонда, аз худ дур карданаш мумкин аст. лекин ин гапро ба вай чӣ хел мефаҳмонӣ? як гап занӣ, ту ба ман ёд дода омадӣ, мегӯяд. Диловар ва Ҷаҳонгиров аз дигарон каме қафотар ҳарду гапзанон карда мерафтанд. Ҷаҳонгиров аз хусуси бурёкубони амаки Ҷамолбеков ва ҷойи хоби Диловар пурсиду сонӣ хандида, аҷаб не, ки амаки Ҷамолбек шуморо хонадомад кунад, гуфт. Диловар хиҷолат кашида сурх шуду ҳозир бо ин хел гапҳо шӯхӣ накунед ако, гуфт. барои чӣ? бо тааҷҷуб пурсид Умархон. хуб не, охир ман ҳоло ба як ҳисоб меҳмон. ҳанӯз ҳам меҳмон? раис гуфт, ки шуморо аллакай ба колхоз қабул карданд. ба ҳар ҳол хуб не, амаки Ҷамолбек шунавад хафа мешаванд. балки хурсанд мешудагист, хандид Умархон. охир вай писари калон надорад. баъд духтараш қадрас шудагӣ. онҳо бо пайраҳаи борик ба роҳи калони Қурғонтепа баромаданд ва Бадалбек Воҳидов ба Акмалзода наздик шуда, туғайзори поёни роҳро нишон дод. замини нави колхоз аз ҳамин ҷо мешавад. Акмалзода пенснеи худро дуруст карда, якдам туғайзори поёни роҳро аз назар гузарониду ба замини корам шудани он дар дил шубҳа карда, аз Умархон пурсид. рафиқ агроном, аз ин туғайзор баъди чанд сол пахтаи мисрӣ гирифтан мумкин аст? Ҷаҳонгиров
аз шубҳаи вакили наркомзем пай бурда лабханде карду шӯхиомез ҷавоб дод: ин ба ғайрати рафиқ Нусратхоҷа вобаста аст. Агар ин кас худи ҳамин сол аз ин туғайзор хукҳои ёбоиро пеш карда, ҷуворӣ ё ки макка коранд, соли оянда бемалол пахта киштан мумкин аст. Акмалзода заҳрханде карду аз зери пенсне ба чеҳраи Ҷаҳонгиров назар духта пурсид: шумо чиҳо мегӯед, азизам? Ҷуворӣ ё ин ки макка коред, хукҳои ёбоӣ магар ин ҷо бисёртар намеоянд? Хотирҷамъ бошед, ҷаноби Акмалзода, ба гап ҳамроҳ шуд Урунов. Ҳар кас ҷуворӣ ё макка корад, худаш аз хукҳои ёбоӣ посбонӣ ҳам мекунад. Муташаккирам, бародари азиз, гуфт Акмалзода. Ҳозир кори аз ҳама мушкил, мефаҳмонд Ҷаҳонгиров, заҳбур кофтан аст. Аз чаҳор тарафи замини навкорам заҳбур кофта, заҳи онро хушконида, сипас аз қамишу тоғай холӣ кардан зарур аст. Набошад, ягон хел ҳосил намерӯяд. заҳбурро кӣ мекобад? Боз пурсид Акмалзода. Мо як экскаватор медиҳем, гуфт Бадалбек Воҳидов. Лекин қисми асосии корро колхоз бо қувваи худаш мекунад. ман аз куҷо ин қадар одам меёбам, ки заҳбур ковад, гуфт Нусратхоҷа норозиёна. шумо одам доред, бепарвоёна ҷавоб дод Урунов. дар колхоз одаматон камӣ кунад, як бор ба ҳоид ё ховалинг рафта, муҳоҷир ҷамъ карда меоед. муҳоҷир худаш омадан намегирад, гуфт Нусратхоҷа. ба муҳоҷир пулу хӯрокворӣ, хонаву ҷой доданд дар кор. Колхози мо бар ин корҳоро маблағ надорад. Акмалзода табассум кард ва гуфт: бародар Нусратхоҷа, ин тарафи масъаларо наркомзем ҳал мекунад. мо ба шумо мадад мерасонем. ана ин гапи дигар, гуфт Нусратхоҷа хотирҷамъ гашта. Акмалзода ба Урунов рӯй оварда пурсид: хуб, мо акнун ба ягон колхози дигар меравем ё ки ба мошин нишаста ба Қурғон бармегардем? Нусратхоҷа меҳмонҳоро ба ош таклиф кард. Урунов тангии вақтро узр оварда ба ҳавлии Низомов рафтан нахост. онҳо дар кабинети раис нишаста ошро хӯрданду як пиёлагӣ чой нӯшида бархостанд. Урунов гуфт, ки раис бояд ҳамроҳи онҳо равад. дар раён маҷлис аст. ҳамаи раисони колхозро ҷамъ мекунанд. масъалаи тайёрӣ ва кишту кори баҳорӣ муҳокима мешавад. Умархон Диловарро ба хонаи худ ба меҳмонӣ даъват намуд. Диловар ваъда дод, ки ягон рӯз ҳамроҳи амаки Ҷамолбек меравад. Нусратхоҷа баробари меҳмонҳо ба мошин нишаста, Диловарро ба наздаш ҷиғ зад ва фармуд, ки ба назди ҳашарчиён рафта, ҳисоби кори онҳоро гирад ва ба Машрабов навишта диҳад. Мошин як сигнал доду ба зур хазида ба роҳ даромад. онро Диловар ва Машрабов даст афшонда гусел карданд.